ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанда хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашном мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо давомхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаи замин ё ки замини холӣ, мошин, ягон техника барои фурӯхтан бошад, маромад, сурат ва маълумотро дар ватсап имои мо рӯйкунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аста хонаҳои фурӯшӣ аста ки аз 65 000 сомонӣ сар мешаванд ва хонаҳои заминӣ аста ки аз Терратор Душанбе бо нархҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз Ленинский район, шаҳри Бухтар, Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Данғара ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, квартира, заминҳо дар кор астанд. мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 151 сомонӣ. навора сар мекунед, то охираш тамошо кунед. рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, аэропорти Раисвед гуфтагӣ аст. қариб ки 5 километр то роҳи Душанбе, Қурған ҷои бениҳоят мега хуб да. ноҳияи Хӯросон, аэропорти Раисвед. ҳамагӣ 9.5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, ки якта калидори дароз, кухни, баня дурун шуда бадро, ки ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. хоб як калидор ва кухни, баня дуруни хона аст ва ҳоҷатхона дар берун аст. гирди хонаҳо маҳкам аст мегӯяд соҳибшон. дар оини хонаҳо ҳар як кадомшон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. дароша мегӯяд аймаска мегӯяд овардагӣ аст мегӯяд соҳибшон. ҳамаш пачка ва дарахтори мевадиҳанда мегӯяд дорад соҳибшон. хона мегӯяд люкс. хоб дар наздикиш мегӯяд мактаб, мағоза, масҷид ва роҳи калонда наздик. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% рӯи ҳавлиши бенихтагӣ, даврӯзаи нав часпондагӣ аст. дӯстони азиз, боз такрор мекунам, гирди хонаҳо полни худ маҳкам аст ва ҳуҷҷатҳои хона 100%. хона барои зиндагӣ омода ва тайёр, фақат медори зиндагӣ мекунӣ, ягон камбудӣ надорад. ҳамагӣ бо нархи 230 000 сомонӣ боз арзонтара мешавад. ина рақами мегафон аст, кор мекунад. ин рақамои мегафон якумгина ватсап пайваст дорад ва рақамои дуюмгинашонам кор мекунад. ҳар рақамошон кор мекунад. кадоме ки мегирад бо 230 000 сомонӣ мо мирадад. маромад главни обсвед аст, маромад занг занед. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати Чорсу гуфтагӣ аст, қишлоқи Чораҳа. ҳамин хел маълумото. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ баъдрон ки обсвед чамо аст, якта калидор, ошхона ва баня аст. якта хонашон мегӯяд қати як калидорашон мегӯяд шпаклёвка, хоб гипскардон, яъне ки тайёр аст баъдрон ки барои зиндагӣ кардан ва гилавни дару трезаҳошон мегӯяд ай Москва, ай Россия худамон мегӯяд овардем. ина саршавии хона тайёр кардан ва хонара уже тайёр карданашам ҳаст. хонара ҳам проектҳои суратҳои пешина, ҳам суратҳои ҳозираш ҳаст. хоб документҳои мегӯяд хона 100% мегӯяд ҳамагӣ бо нархи 110 000 сомонӣ баъдрон ки боз арзона мешавад. главни обсвед аст, як комната қати як калидорош, яъне тайёр аст барои зиндагитон. шпаклёвка, гипскардон ҳамаш қоидавӣ кардагӣ тайёра, ки медорем зиндагӣ мекунем. ва ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% мегӯяд дар трезаҳоша ай Москва овардем. ҳамагӣ бо нархи арзонак баъдо ки 110 000 сомонӣ бо арзон мешавад. ина рақамошон аст, кор мекунад. дигар маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо занг зада гирем. ватсапам пайваст доранд. дӯстони азиз, шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин ягон чи барои реклама кардан бошад, маромад рӯй кунед, мо фурӯшда мегузорем. сеюм замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар лаби роҳи калонда гуфтагӣ аст соҳибшон. деҳаи Солихон Ҷалҷид. кадоме ки намедонад, дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон мегирад. аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ то даруни хонара то замина 50 метр роҳ аст. обшин баъдрон 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки главни 3 камаз мегӯяд смес овардагӣ аст. санг, қум ҳамаш овардагӣ тайёра баъдрон ки метавонед сохтмона сар кунед. фармони сохтмонӣ иҷозат, яъне барои сохтмон уже дорад. документош 100%. гирду ванашда одамо зиндагӣ доранд. обсвед дар пешаш аст. ҳамагӣ бо нархи 100 000 сомонӣ баъдрон ки боз арзонтара мешавад. ин аз заминчаи арзона, ки ҳамагӣ 6 сотиқ замин, ҷои бениҳоят мегӯяд хуб да. боз такрор мегӯям, шаҳри Ваҳдат, лаби роҳ да, деҳаи Солихон Ҷалҷид.
аз рӯи калон ҳамагӣ 50 метр буданд дӯстоне ки аз ҳамин территория ҳамхали замин хоҳиш карда буданд. баъри шумо заминчаи арзон бо ҳамирам савдо мекунанд. ина рақамошон аст мегафон кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо ватсап пайваст доранд. марамат занг занед тамос гиред бештар маълумотша ба шумо мефаҳмонанд. дӯстони азиз шумо дам агар ҳамхали заминҳои фурӯшӣ квартира хона мошин ягон техника барои фурӯхтан бошад марамат сурат маълумот чорӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯш якамада мегузорем. хоҳиш мекунем лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар ватсап имо инстаграм ҳамаша подписаш кунед. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдон ҳаста аз территорияи душанбе ҳаста ки пойтахт райони фирдавсӣ дар 65 микрорайон гуфтага аст соҳибшон. якхонага квартира ҳаста ки дар сеюм мошина қарор дорад 35 квадрати метр. боб свет таъмин аст ошхона бания ҳаст баъдон ки ванна дорад. хона ремонтҳои замонавӣ кардага ки ремонтши нав кардага аст баъдон не ки нагуфтанд ки доми навай советска не ки дар назар доми нав тофтесай тайёр ҳамаш ки ҳамагӣ бо нархи 260 000 сомонӣ баъдон ки боз арзона мешавад. шаҳр душанбе райони фирдавсӣ дар 65 микрорайон лаби роҳда. хай квартира арзон аст нархш дӯстон ки бо ҳамирам савдо мекунад. рақамошо 918 ҳаст кор мекунад. дигар маълумотҳои пурраша ҳамагӣ бо нархи 260 000 сомонӣ ки квартираи арзон. агар шумо дам боз ҳамхали квартираҳо ки дар кор бошад дар комментария нависед. мо ҳам гуфтагӯи шуморо аз видеои оянда мисол пешкаштон мекунем. фардор аз ки ҷое ки душанбеда набошад нависед мо пешкаштон мекунем. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар назди роҳи релси поезд гуфтага аст соҳибшон. назди роҳи оҳани поезд ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулат дорад баъдон ки седар хона кардагие ки якта кухни бания калидор мегӯяд дар дуруни хона аст соҳибшон. хона чӣ калиса коробка аст баъдон ки сохтмонош яъне пурра кардаги нест ремонт кардаги нест фақат дар треза шкатор ҳамин хел кора мондагӣ аст. давомшо мегӯяд тариқи телефон мегӯяд фаҳмода метиҳад. ҳамагӣ бо нархи 65 000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. обсвет 8 сотиқ замин седар хона кухни бания дар дуруша мега соҳибшон. хай наршам арзон аст бо ҳамирам арзонтар мекина мега соҳибош. ина рақамошон 918 кор мекуна. ба кадоми шумо ки лозим аст маълумот дигар маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳои поимода занг зада гиред. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдон қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа дар пеши нотариус гуфтага аст соҳибшон. ин наздикии пеши бозори нихир мешавад ва наздикии вокзал бозори ҳоҷишариф ва бозори фаровондам наздик ҷои хуб дай лаби рӯпеши нотариус. духонага квартира баъдон ки дар 5 мошина қарор дорад 54 квадрати метр. боб свет таъмин аст балкон ошхона бания калидор аделни дорад. яъне балконшам хона кардагӣ ҳастанд ки метавонед ки се хонага истифода барем. ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё аст мегӯяд ремонтош кардагӣ наздикиш да мегӯяд ҳамаи чизои мактаб мисол ҳамаи чи дар наздикиш ҳаст баъдон автодрон нотариус ҷои соз. ҳамагӣ бо нархи 245 000 сомонӣ мега нархи квартира бо ягон сум арзон мекунем ё ки ягон мошини арзона кана боша мега болоиш мега пултен мешавад. яъне ки срош мега сум дар курае алиш намешавад мега то қаз сум ва ягон мошине ки болоиш пул мега соҳибшон. бе ниҳоят вариантҳои хуб гуфтага аст ва нархи квартирам қимати бад нест. 245 000 сомонӣ баъдон 245 ин нархуда редки ҳамхи квартира меёбем. марамат хай бо занг занед дигар маълумот шагире фақат одамони харидор. ҳафтум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст баъдон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шоҳмансур гуфтага соҳибшон. не ки нагуфтанд ки хона дар куҷои шоҳмансура яъне ки аниқ маълумотша нагуфтанд. барои кадом то ки мехарем бо як бор дигар хатишон тамос гирифта пурсем. обши мега 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки седар хона мегад кардагӣ аст дар трезаҳош часпондагӣ аст шкаторам мега дорад. камтар рангубор ҳамихи аз дурун мегад мондагӣ аст главни обсвет аст. нархи хона бе ниҳоят бардор арзон аст ки ҳамагӣ бо нархи 80 000 сомонӣ аст ки бо арзона мешавад. 80 таш мега намедонам ба кадом хотири бошад ки нархи арзон ва як дона сурат дошта ҳамин суратҳоро ба шумо пешкаш кардем. маълумотҳои пурра навистагӣ нест соҳибшон кадоме ки агар ки харидори аниқ бошад
як бор занг зада ҳамин маълумоти ҳамин нархи хонаро пурсида гиранд. Чӣ хеле гуфтам нархи хона 80 000 сомонӣ бардорон ки бениҳоят арзон аст. аз сератораи ноҳияи Шоҳмансур хай дар куҷошай нагуфтиянд. марҳамат тамос гиред. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон бояд яка квартираи фурӯшӣ аст ки дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар якум советский гуфтага аст соҳибшон. духонага квартира аст бардорон ки дар 4 ошина қарор дорад. 45 квадрати метр. хоб ҳаст бардорон ки ҳоҷатхона ванна мегад якҷоя аст ва кухнӣ дорад. ремонти хуб кардага мегад. ремонтҳои замонави даруни квартира кушода. духонага квартира 4 ошина 45 квадрати метр бо ремонтҳои замонавӣ. ҷои бениҳоят мегад хуб аст. ҳама чизҳои лозим мегад дар наздикиш аст. мактаб, мағоза, роҳи калон, масҷид, магазину ҳамин чизҳо ҳамаш дар наздикиш аст. ҳам маълумотҳои бештарша мегирем. бо ҳамин чизи чораш дӯстони азиз ки мисол як бор дига аниқ кунед. ҳамагӣ бо нархи 340 000 сомонӣ гуфтага аст соҳибшон бо арзонтара мешавад. хай нархи квартира қимати арзони худатон хулоса карда мисол ба занг занед. ин рақамҳо шумо вилон аст кор мекунад. агар ба шумо ки лозим бошад марҳамат занг занед. дӯстони азиз шумо агарам хали рекламаҳои хонаҳо, квартираҳо, заминҳо, мошинҳо бошад дар мо сурат маълумот чора кунед. мо фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навармон ҳам хонаи фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.